Азиз, боз як тои дига писта дидам. Ин хушрӯи бастагиашро ҳайрон шудаму омадам, гуфтам, ҳатман ман инро бояд ба навор гирам. Мебинед, чӣ хел мебандад. Ва акам боз дар ин ҷо писта шинондааст. Мана, мана, якта, дута, сета, чорта, панҷта. Ино пайвандӣ ҳастанд, ака? Бояш пайвандия. Ино пайвандиро худамон рафта овардем ай дига ҷо, барои уруқаша вай кардан. Аралаш кардан. Аралаш кардан. Во, ана инҷа писаратон. Салом алейкум, додарҷон, нағзе? Ина бинед, чӣ хел бастагӣ ин пистоҳа бинед. Охи, куҷои акаи Абдусаида ман таъриф кунам? Ина бинед, мегӯяд, ку як сурук пулаша метиҳад. Ина ангур борӣ мебандад ин. Ҳамдиёрон азиз, аку чӣ гуфтани ҳастам ба шумо? Мо ҳарсола, ҳарсола барои шумо обод кунед деҳаотонам, қишлоқатонам, худатонро пулдор шавед гуфта, аз Туркия ниҳолҳои писта мебиёрем ва ба фурӯш мемонем. Моҳи ноябр пулашро ба мо метиҳед, моҳи феврал мебиёрем. Ҳамдиёрони азиз, кадом ида маъқул бошад, ба ман занг занад ва дархост кунад. Нархаш шартномавӣ, ҳар хел, вобаста аз он ки чанд қадар шумо мегиред. Ана, дар паноҳи Худо бошед, Худо нигаҳбони шумо бошад.